ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои ютуб канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан. имрӯз 30 ноябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшии Душанбе баҳри шумо пешкаш мешавад. То охир тамошо кунед бачаи азиз. Ҳама аз Душанбе навор кардем. агар шумо хоҳиши фаҳмидани нархи навои хонаҳои Душанберо доред, агар ки шумо аз Душанбе хонахар ҳастед, пас навор баҳри шумо бачаи азиз. баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, чизе ки дар шумо боша, дар ҳамин WhatsApp ахириш 9997 метавонед муроҷиат бикунед. дар ютубу, тиктоки, инстаграму, телеграму, Sommontejo, Одноклассник ва дигар сайтҳо реклама карда фурӯшта мегузорем. имрӯза навор дӯстон 10 дона квартираҳо ҳастанд ки аз дохили Душанбе пешкаштон мешавад бачаи азиз. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед, наворро шурӯъ мекунем. ба ҳаматон тамошои фарғат бачаи азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳарафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. навор шурӯъ шуд. мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамин аккара дастгирӣ кунед. ман мехоҳам оиладор шавам. ман дар Москва ҳастам. дар ҳамиҷа ягон духтаре боша ки хоҳиши оиладор шудан дошта боша. мада нависа. соли ман 1996 мебошад. дар ду рақамҳои дастӣ WhatsApp мада нависен. одамое ки хоҳарчиҳое ки мисол дар Москва ҳастен, хоҳиши оиладор шудан ҳастен, инам бача ки бародари мо мега ки ман дар Москваям, оиладор нестам. мега ягон духтаре боша ки мисол оиладор шудан хоҳа, ман мехоҳам оиладор шавам. ҳамин аккара мақсад ина мара ман муроҷиат кунед. замини фурӯшӣ ҳастай ки равон кардан ки дар ноҳияи Восе бача азиз, деҳаи Ибратай, Диржинай, ана ҳамиҷа қарор дорад бача азиз. нархша 50 000 сум мега. 3,5-4,5 сотих замине бача азиз. санг овардагӣ, қум овардагӣ, гирдаш маҳкам кардагӣ 50 000 сомон савдо мекунад. бениҳоят ҷойи обод, мактаб, масҷид. ба ҳамин райони Восера ҳамин 2 сомона роҳ ҳастай. ҳамин районе ки ҳастку бачаҳо, ноҳияи Восе районда 2 сомона роҳай. мактаб, масҷид, об, свет, шароитҳои беҳтарин барои зиндагӣ кардан. ина марамад дӯстон, ҳамин аз 3,5 то 4,5-5 сотих заминай. ҳамин шахсият қатӣ метавонед маслиҳат кунед. ду рақам ҳастай, рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp имо мегузорам. аз думи мо гап занед. ака ман пурсидам анеқша ки ҷавоб мо надодам, ҳамин 3,5 то 5 сотих замин баша азиз. марамад занг занед 50 000. мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки дар ноҳияи Рӯдакӣ дар гардиши Ленинград, духонага масоҳати 45 квадратни метр дар Соколни этаж қарор дорад. нарх 274 000 сомонӣ. ду рақам дастӣ WhatsApp рӯи экрани шумо бача азиз. бо чизу 48 савдо мешавад. хонаи Евроремонт, лаби роҳи калон, наздикии мактаб, масҷид, бозорча, коллеҷи тиббӣ, маршруткаҳои тарафи шаҳр ва Рӯдакӣ, ҳама шароитҳо муайян, об, свет ҳамаш ҳастай. то 46 маҳалла микрорайона 6 километр роҳ масофа дорад. алиши ба мошинои нав, иномарко, яъне ки мошинои навбуромад бошага болои сум бута алиш мекунем. ё ки заминҳои фурӯшӣ аз ҳамин территория гардиши Ленинград боша, агар болои сум қабул мекунем. хел ба нарх 274 000 сомон савдо мешавад. хонаи мо духонага 45 квадрат дар Соколни этаж дар пояти Ленинград қарор дорад. марамад занг зан пурсон шумо бача азиз. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ бача азиз.
квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар чорум этаж масоати 42 квадратни метр дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 375 000 арзиш дорад. Поёни Корвон, раҳи нав, наздикии гимназияи Нуриддин. Чорум этаж, духонага 42 квадрат, ремонтҳои замонавӣ 375 000 сомонӣ. Нархи дастрас бачаҳо 375 000, 42 квадрат, ремонтош фасон. Ана ҳами домда қарор дорад. Занг за пурсонши бача азиз. қисми дохили хонаҳо ремонтош хуштувак кардагӣ, тапа тайёр. хоб масъалаи шароитҳои зиндагӣ муҳайё шудагӣ ҳастай, об свет ҳастай. дидестен кадом ҳолат чӣ хел масъалаи кухнӣ, баня, ҳоҷатхона, ремонтҳо абои кардагӣ, калидорина даро фасон. занг зен 375 000 дар ҳами дом қарор дорад. маслиҳат карда бигирем бача. духонага 42 квадратни метр. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар дуюм этажай, масоаташ 50 квадрат. ҳамирӯза навор дӯстон ҳамаш квартираҳои яъне ки духонага квартираҳо ҳастае ки пешкаштон мешавад азиз. хоб дуюм этаж дуҳуҷрага 50 квадрат дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе 590 000 сомон савдо мешавад. Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, райони Фирдавсӣ, Гипразем, наздики мактаби 91. Новостройка, ремонти замонавӣ, техпаспорт дора. Ремонт хай бениҳоят фасон ремонт кардагӣ. комната дута, масоат 50 квадратни метр. этаж, дуюм этаж, лифт бошад, 2 лифт дорад. ремонтҳо абои кардагӣ, фасон хушук кардагӣ. нарх 590 000 сомон. боз муомила дорад. пардоҳо, қолино, хоби тараф хел ҳолатҳо, фасон. занг зен далчи аз номи канали мо чахчах кунем бача азиз. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ бача азиз. лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. квартираи фурӯшии навбатии духонага ҳастае ки дар сеюм этаж масоати 42 квадрат дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур Танқул амуҷа Шевченкода қарор доштааст. Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур 490 000 сомон, 42 квадрат духонага. духонага дар сеюм этаж, обши этаж мега 4 этажа ҳай, дом 4 этажный дом. хона дар сеюм этаж қарор дорад. хоб дар сентри шаҳр қарор дорад. назди мактаби 52. отоплениё ҳастай, свет ҳастай, об ҳастай. хуб нарх 490 000, 42 квадрат, сеюм этаж, ду ҳуҷрага, ремонтҳои хушроак фасон. занг зен ва рақамҳои дастии ахир 1866 аз номи канали Саудо ТВ салом расонем бача азиз. аз куҷо хона замин квартира дар комментария нависед. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ бача азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар сеюм этаж, масоаташ 41 квадратни метр дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе 415 000 сомон нарх. адрес Фирдавсӣ, Душанбе, Крупская 45 дроб 4 мега. хуб хай ремонтош бад нест. масъалаи документ техпаспорт дора. ремонт фасон ремонти хушроак кардагӣ. комната дута, квадрат 41 квадрат, этаж сеюм этажда қарор дорад. зангза бо далчи хитон чахчах кунед. 415 000 сум аз номи Саудо ТВ рақамҳои 21 метавонед муроҷиат кунед бача азиз. баъдан дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. хонаҳотонро видеонавор карда рой кунед. мо рекламаи фасон карда пешкаши мардум бикунем. ҳар рӯза хонаҳоро савдо мекунем. иншоалло ки аз шуморо савдо мекунем. хонаҳотонро нархи дастрас монед. худохоҳ савдо шавад. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дуҳуҷрага квартираи фурӯшӣ ҳастае ки масоати 60 метри квадратӣ дар ҳами дом қарор дорад. дар панҷум этаж дар гардиши Ленинград дар шаҳри Душанбе. чӣ қадр мебинед ремонтош коробка кардагӣ. ин ҳами ҳолат савдо мешавад азиз. 60 квадрат 335 000 сомонӣ. 335 000 60 квадрат. фурӯшии арзон хона дар повороти Ленинград, чораҳаи светофор, лаби роҳи калон, дом 15 ошёна дар панҷум ошёна қарор дорад. ду талиф дора. хона бошад дар панҷум ошёна. ду хонага канализатсия шаҳрӣ дора. 1-2 моҳ пас мега иҷозати ремонт мешавад. маълумоти бештар тариқи рақамҳои WhatsApp ёки дар номеро ҳам занг занед мешавад.
ахираш 8847 аз номи канали Саудо ТВ ба Дилипур метонем муроҷиат кунем азиз. 335060 квадрат ки масоати квадрати ки бениҳоят калон аст ки ана ҳамин дом буда дӯстон қарор дора занг зад чахчах кунем. Мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ бача азиз. квартираи фурӯшӣ аст ки бо ремонти хушрояки замонавӣ кардагӣ дуҳужага квартира аст ки дар даҳум этаж масоати 52 квадрат дар 63 маҳалла микрорайони 63 дар шаҳри Душанбе қарор дорад бача азиз. хона дар назди Рамашка, хонаи документдор, ҳама чӣ дора. мақсади гап фурӯши алишӣ нестай, харидори конкретни занг зана 63 микрорайон Душанбе 52 квадрат мега 600 000 бо ремонти замонавӣ дараҷаёлӣ савдо мешавад. фақат дӯстон ҳамин ки беҳуда занг назаненда 52 квадрат ҳам ҳам масоати бениҳоят калон ду хонаи калони хушрӯ мешавад. 600 000 ҳам нархи ки мақсад бад нест бачаҳо. 600 000 нархи бениҳоят хуб аст, яъне ки хеле нарх бадан 600 осон ая ки бениҳоят суми калон бачаҳо. хитом бо одамое ки мисол шароит доранд занг за пурсон шахтом. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки дуҳужрага квартира дар даҳум этаж масоати 51 квадрат дар ноҳияи Сино дар 33 микрорайон хуб шаҳри Душанбе 585 000 сомон. ремонтҳои фасон, пардаҳои хушрӯ, қулинои замонавӣ, хуб масъала кухнӣ, ҳоҷатхона, баня ино проблема нестай. ремонтҳошам дараҷаи олӣ навастройка фасон дуҳужрагаи 51 квадрат бо ремонти замонавӣ 585 000 сомон. боз муомила дора рақамҳои 0661 рақамҳои ватсапи соҳибхона ки аз умми канали мо метавонем ба Дилипур дӯстон муроҷиат кунем, занг зада чахчах кунем. вақте ки чизе мисол мо қабул мекунем бачаҳо ҳам хел бояд навор кунем, пешкаш бикунем. баъдан боз мисол шумо ҳам нархҳои ҳамун хонаҳотона нархҳои монанд ки арзанда бошаву содо шавад, чунки бениҳоят нархҳои баъзе арзанда нест бачаҳо. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ аст ки дуҳужрага квартира дар дуюм этаж масоати 45 квадрат дар повороти Ленинград дар шаҳри Душанбе Ленинский район қарор дорад. гардиши Ленинград 450 000 сомон. духонага тоза ва зебо бо ремонти замонавӣ ба тамоми чизу чора ду талиф дора, кор мекуна, ҳуҷҷат шартнома 100% ҳастай, об свет ҳастай, без мушкилӣ алиш намешавад. дар повороти Ленинград, гардиш Ленинград, лаби роҳи Калон 45 квадрат 450 000 ремонти замонавӣ хушроак. дӯстон ина кадомитон дар лозим боша аз уми мо гап занед. дуюм этаж бо темболи этажи фасон. зангза аз уми канали Саудо ТВ салом расонед. лайкотона гузоред, дар канал подписатсия кунед. чизе ки дар кора дар ҳамин таги комментария метонед навистамонед бачаҳо. фақат мо ба назар мегирем комментҳои шуморо. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки дуҳужрага квартира дар якум этаж масоати 34 квадрат 34 квадрат дуҳужрага мега хаяку дуҳужраи майда да дар аэропорт сайри аэропорт қарор дорад. якум этаж шаҳри Душанбе 560 000 сомон. нарха бинен 34 квадрат 560 000 сомон. соҳибмулк мара гӯш кеста боши бачаша савдо нашава, аз мо хафа нашен. хай худтон медонед нархҳо чӣ хела дӯстон, ҳар хела не ки территорияи ҳами сайри аэропорт ҳам нарх навош қимат ай ҷошам талаботиш бисёр ай 560 рақамҳои дасти ахириш 68 48 занг зад чахчах кунем бачаҳо. ирӯза навод ҷанбасид бачаҳо, чизе ки дорен дар ҳами ватсапи мо роӣ кунен, мо рекламагузорӣ карда фурӯша мегузорем. имкон боша, агар ба шарти имкон боша як талайк монед, дар канал подписатсия кунен. зинда бошен, сарбалом бошен бачаҳо.